Black Sound Firik Fit MC Shuri Hayoti Mo Ali Khtarosh Hayoti Mo Канали мо дар сомонаи YouTube лайк метиҷӣ. ҳаёти дагардиш то хурду морама михе моя ва хардамон хушбахт будем чихе у вақт ма фирдавс будам ту фоҳишаи раҳна буди ё бурӯ дошти у вақт ба хита нарх надошти орзу мекардем ба хидмон ёдуш ба хайр бадай дар сотаги домтон мебурдамат бадхай паҳ аҷаб давра будишу мерафт чашмои сиёҳта натури ишқ буду вақт ки тара дилта сиёҳ кард ти ёфти баоната тақдира хитон нахостак ма ёфтум баонама у рафту гуфтум рост кам асри 21 гуфтам қадами замон шидӣ бруки ҷис футболка кетӣ амухе аром шидӣ дига агил барои вахи гӯшит намекард хирсанде зайнит биромада сар шид вақте мезадым зангит фалони дигонам буд фалохашит табор буд бад сар шидак ҷангом буд ҳанӯз фақат разбор бад бахлак шидӣ ёд гирифти финти переда ба онлайн авар номери бегона хамумета накарера ишқи се соламон моди нуқта тамому хоорзу як раҳмон алишид бадита ҳар кас барои хидаш барқа сӯзонданак ба селфи ба бахлашкаши гофту пеши ҳар мошинда қарзи хаволаи сагумил пушти дари майхона шава соати якдил биё розхона ҳаёта номардита чӣ ба да ҳаққим кади сабаб чӣ буд гуноҳам рехта гови чашми мардӣ дунё чӣ дунё ши додам ба имон мекнабозӣ таназбин ошиқша дига кас ки нарозӣ қош сиёҳи бахт сиёҳи там фурӯши беимоном значит гиряҳот бозӣ буд ки просто қатид мамонам ба кайфи хидат кайф фалон кади чанин одама ама рост када задум ба дод овардум олама чӣ ягане просто так буди қарепи қош сиёҳам уже як тона зиёд чӣ дурунда дуди гиёҳам ба баҳонаи мозги сарака чат кадан касал кард ҷони ма имрӯз қучоқи дига каса аваз кард мо мебинам ҳамаша даже кажди қадамта даже ай донишгоҳи педенистутам сиркаданта ай пишти чӣ буд гап заишам ай пишти ҳаромид ма агар табадид мебудум уқа суратҳои галидам истодагӣ хедамно интернетдам машҳур ты касе ҳасти ки чашмота кардаги янкур дили ҷанг шоқи гарма кади ҷанамуд нағма чӣ хеле будӣ набудӣ ради кайф набудӣ дама киртави изор алишид форма полиш кольница бурука бикаш то миёнат